дӯстон, ман фикр мекунам то 10 соли пеш мошинҳои нав ба кишвари мо шояд баъд аз 10-15 сол меомаданд. Масалан, мошини истеҳсоли 1996 шояд дар соли 2010 ё 12 ба дасти ронандагони мо мерасид. Аммо ҳоло бо фароҳам омадани шароит ва имкониятҳо мошинҳои нав одатан камтар аз 5 ё 3 сол ба дасти ронандагони мо мерасанд. Барои мисол, ҳоло бубинед ки чӣ қадар мошинҳои бо қувваи барқ ҳаракаткунанда дар шаҳри мо пайдо шуданд. Аслан ман мехоҳам дар бораи худрафҳои бе ронанда гуфта гузарам, вале пеш аз мавзӯъ биёед ба чанд хабари вобаста таваҷҷӯҳ мекунем. Дар шаҳри Эдинбург, пойтахти Шотландия, аввалин автобусҳои бесарнишин ба ҳаракат баромаданд, ки мусофиронро байни пойтахт ва ҳавзаи Файф дар он тарафи халиҷи Firth of Forth интиқол медиҳанд. ин аввалин хатсайри бесарнишини расман ба қайд гирифта мебошад, ки аз ҷониби ҳукумат маблағгузорӣ карда шудааст. Шотландия нақша дорад, ки теъдоди истеҳсоли онҳоро афзуда ба дигар кишварҳо низ содир кунад. яъне интизор меравад, ки минбаъд мусофирон дар чунин нақлиёти ҷамъиятӣ бидуни ронанда ҳаракат кунанд, ё ки таксии Яндекс ҳам барои интиқоли мусофирон аз чунин мошинҳои бидуни ронанда истифода карданест. яъне дӯстон, бубинед, ки мо ба як марҳилаи нави рушди технологияҳо расидем. Бар асоси як тадқиқот, баъд аз соли 2025 мошинҳои бесарнишин дар назари мо мисли ҳамон Opel, яке аз мошинҳои муқаррарӣ ба ҳисоб мерафтанду баъди соли 2030 дигар бозорро пурра аз они худ мекарданд. ҳатто пешгӯӣ мешавад, ки баъд аз солҳои 2040 дигар ҳуҷҷати ронандагӣ ба касе дар кор намешавад. мувофиқи маълумотҳо 94% садамаҳои нақлиётӣ аз ҳисоби ронандагон сар задааст. дар як сол 1,3 миллион одам аз садамаи нақлиётӣ мемиранд ва дар асри гузашта 6 миллион нафар аз садамаҳои нақлиётӣ ҷони худро аз даст доданд, ки ин қариб баробар аст ба талафоти ҷанги дуюми ҷаҳонӣ. инҷо омилҳо зиёданд, аз ҷумла беаҳамиятӣ ё беэҳтиётии ронанда ё хоб мондану ба дигар тараф бурдани ҳушу хаёл мебошад. аммо ба фикри ман мошинҳои бидуни сарнишин ба чунин ҳолат роҳ нахоҳанд дод, чун онҳо вақти сафар не дугонае доранд, ки бо телефон бо ӯ дар бораи ҳамсоя гуфтугӯ кунанд, ё не ҷавоне ҳастанд, ки бо телефон дар тамошои рилсҳои ҷаззоби Инстаграм банд бошад, ё ба таври дигар онҳо марди солхӯрдае нестанд, ки дар сарашон фикри зан ё шавҳар додани фарзанд бошаду ба садама дучор гарданд. ин гуна мошинҳо роботҳое мебошанд, ки тариқи зеҳни сунъӣ фақат дар доираи масъулият ва супориши гирифтаашон кор мекунанд. омилҳои болоро ба инобат гирифта, ширкатҳои мошин истеҳсолкунанда ҳарчи бештар пул сарф карда истодаанд, то ронандагони беҳуҷҷат ё ҳуҷҷатдори бетаҷрибаро аз сари чамбарак дур кунанд. бояд гуфт, ки аввалин мошини бесарнишинро октябри соли 2015 ширкати Google роҳандозӣ кард, ки барои 2 нафар ҷой дошту ҳатто ягон хел чамбарак ё тугмаи назоратӣ надошт. танҳо бо пахши стоп мошин дар ҷояш меистод. ин мисли аввалин осмонсур ё лифтҳо буд. як маълумот: оё шумо медонед, ки то солҳои 40 дар ҳар як лифт як нафар масъул буд, ки мардумро боло ва поён мебурд. вале чун ин нафаронро аз лифт берун карданд, мардум он замон сахт метарсиданд, ки ба лифт дароянд. ҳатто як нафаре то интиҳои умри худ аз тарси лифт ҳар рӯз ба 12 ошёна ба зинапояҳо мебаромадааст. ҳоло бошад, дар камтарин ҷойҳо мо мушоҳида мекунем, ки нафаре масъули лифт бошад. дӯстон, ба ҳамин мавзӯъро ба охир мерасонем, вале дар хулоса ман мехоҳам тахмин занам, ки агар ин гуна мошинҳо дар худи ҳозир дар роҳҳои мо ҷорӣ шаванд, чӣ мешавад? аввалин чизе, ки ба сари ман меояд, ин масъалаи дастрасӣ ба интернет мебошад, зеро ин гуна мошинҳо аслан тариқи интернет кор мекунанду маълумот оид ба роҳҳоро ҳам аз спутник шояд бигиранд. аммо ман аз рӯи таҷриба эҳсос мекунам, ки мавҷи интернетӣ баъзе аз тарофаҳои мо мисли дар болои системаи офтоб гузошта шуда бошад, ки бо каме ҳавои абрӣ дигар овозро канда канда мешунавему интернет ҳам суст мешавад. масъалаи дигар ин риоя накардани қоидаҳои ҳаракат дар роҳ ва ҳам аз тарафи пиёдагардон, ҳам аз тарафи ронандагон мебошад. ман ҳар рӯз аз нақлиёти ҷамъиятӣ истифода мекунам ва мебинем, ки чӣ тавр мардум дар дилхоҳ ҷои мехостаашон роҳро бурида аз миёни мошинҳо мегузаранд, ё баъзе ронандагон дар ҷойҳои серодам ҳам бо суръати баланд аз миёни мошинҳо гузашта мераванд.
тавре дар аввали барнома гуфтем, ҳоло дар Шотландия аллакай нақлиёти ҷамъиятӣ бе ронанда ба кор шурӯъ кардааст. Ин гуна мошинҳо танҳо дар ҷойҳои муайяншуда меистанд. Агар дар мо чунин мошинҳо ба истифода диҳанд, чӣ мешавад? Медонед, дар худи ҳозир ронандагони мо 10 метр дуртар аз дилхоҳ ҷои гуфтаи мусофирон истанд. Ин мусофир пӯсти уштуро дар сари ронанда мекашад. ҳоло ман дар ҳайратам ки ба мошини беронанда ки гӯё бесоҳиб аст чӣ корҳоро раво мебинанд. ҳамин тавр биёед дар охир як ҳодисаи ғайриинтизор бо автомошинаи бедуни сарнишинро дида мегузарем.